Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз бинен соат чанд баъд ман влога сар кардам. Ман гӯем имрӯз рости капками вақт набудак, барое ки ман имрӯз авқот буд, обеда ҳама чӣ буд. Барои ҳамин хотир гуфтам ки як уборкача карда буром, хона камтар тоза шавад, свежа шавад. Гуфтам полое ҳамаша имрӯз зулолаи ҷиянчама гуфтам ки ман хехам шуда наметавонам. Гуфтам дасткати фақат швабракати мешуштаму, лекин бо хай гуфтам чаки як бор дасткати шушта буро. Вай камтар ёрдам дод ҷиянчам. Ҳавай кати имрӯз каме уборка кардем. Ана михел дӯстони азиз, ва бегоҳи рӯзда уже обеди рӯзда вай шуд. Чӣ мегӯянд, нава ванная что ман намешуд, барое ки оби вай напораш беҳад кам буд. Баъд гуфтам бегони хай мешум, ҳози мана нав ман ҳама чиз спрей чошидам, тоза кардам, хела шакидам, тоза кардам, сафед шуда гӯем ҳамон. Ана мехел ракина кати дарни ящик хела беспорядок буд, тоза кардамша. Ва хостам ҳамин шампунои низ нишон додан дӯстони азиз, вақте ки харида будам шумода нишон дода будам ки ҳамхели якум бор ман ино истифода бурдестам. Ва якбора мехоҳам фикрома гуфтан дӯстони азиз, агар ки ай ҳамин чизи линия ва бинен агар ва харидани шавен агар нахарин, барои он ки беҳад безеб. Умуман ман намедонам ки ино кати я он кас умуман сар шуда мегардад ё ки не, барое ки мумкин ки бисёреам ранги ман бари якум бор гирану дига уже нагирад. Барои он ки ин кати вақте ки сарта мешӯӣ ҳамин хел ҳиссиёт ки сарта нашаштай, яъне хел ним кола шу карда буромадаги ҳасти. Вақте ки сарат қоқ меша мегӯӣ ки ним кола ҳастай. Барои ман умуман ин кати сар нашта, ман як-ду бор шуштум, бинам ки вапше безеб дига наштумам, хел мондамша истодай. Ва ягон типа гел барин мекрем истифодаш мебарем. Ва инаш бошад, инаш нағз, инаш нормальни, некем ҳардуш ба фикрам нархаш як хел будак, инаш нағз, инаш мешум хушрӯ бемасла ҳам нормальни гӯем. Ин хел мегӯӣ ки сарат шуштагӣ тоза ҳай, аввай кати намегӯӣ ки сарат шуштагӣ тоза ҳай. Ва бо ман ин фаберлика вайш вай флаконаша вай да дига чӣ рехтамша, пушикдор да рехтамша, вай ҳамома шуштам, хела нағз хушрӯ шудак ва бушуқа бадам нестай. Вай полоя бисёртар шуштам, шодка кати тозаи хушрӯ шуда. Ана мехел дӯстони азиз, ҳози кӯдако берунда ҳамаш янгам кати вай хел нағз гуфтум ба ҳазур. Вақте ки ягон кас кӯдакоя берунда нигоҳ кунад, ба ҳазур корота карда метонӣ. Ана мехел дӯстони азиз, беҳад бад ҳаво гарм ки дина шаб умуман кӯдако хушрӯ хоб нарафтиянд. Ай гармия трезҳо ҳатто кушодагӣ буд, не ки не умуман хоб рафта натонистанд. Барои ҳамин гуфтам ки имрӯз трезҳоям мепӯшаму шаб кондитсионер монда хоб мерем, барои он ки ай гармия хоби кӯдако ҳалол намебарад. ҳамихел тез бедор шудан мегиранд. Абети хушрӯ хоб меранд, вақте ки кондитсионер мондагӣ ҳастай нағз хоб меранд. ҳамин рӯз ай абед то бегония кондитсионера мо умуман накуштем вай хушрӯ кор карда гӯем. хонаҳо салқини нормални буданд. Ва боз яке аз тамошобинон гуфтанд ки ай пушти кондитсионер шуда кӯдако ҳам хеле вай мешаванд, касал мешаванд. Лекин дӯстони азиз намешад, намонӣ агар кондитсионера намешад умуман, барое ки беҳади бад ҳаво гарм ҳастай ки ҳам хел хонада мешинӣ гармӣ трезаҳоя кушоӣ ку ҳам хел гармӣ айбар чӣ хеле ки духовкая мекушоӣ гармӣ бибиёд ку анами хел гармӣ ҳастай. Барои ҳамин дӯстони азиз ман маҷбур мешаваму мемонам. Неки ман ин хонада кондитсионер ҳастай, ин хонада ҳичка намешинанд, кӯдако намешинанд, намемонам шумо инҷо омаданд, фақат ҳамҷода мешинем. Барои ҳамин уққа гӯем кондитсионер сахт вайшон намекунад. Мана ин хона дараш кушодагӣ, ин хона дараш кушодагӣ, ба кондитсионера мемонем, нормални вай мешавад, салқин мешавад хона. Аз ҳадди баъд хунук ях намекунонам ки то ки ҳамихел вай шавад, нормални меҳистад. ана мехел худо ба шукр, ҳози гулома мехоҳам барум шӯюм, якбора ҳамомда душ кунанд, барое ки хела шуд ки об надодамшонам ва ҳамом душ набурдамшонам. ана мехел
ва бо кӯдакода бегоҳи рӯз мегӯям каме картошка пазм барои он ки динам асоба карда будам абети хӯрдем камтари дигаш зиёд када ва намерасад баъд гуфтам картошкаи қоқақ кинем пак агар ки насиб шавад агар ҳатман пеши очамшон мерем ва бо яке аз тамошобинони дигар наистанд ки янгатон вай бача доранд ё ки не бале бача доранд бачашон кати омадаги ҳастанд муҳаммадҷон берндан ҳози каляска кати ва гулятка дистанд ман гуфтам янгаҷон шумо имрӯз бироед гуфтам дин ҳам бе ман биромада будан имрӯзам бе ман биромада гуфтам кӯдаку кати бироед ман ҳами ҳамон машташамо мебуром гуфтам ки аллакай бинед бегоҳи рӯз шуда намешавад биромада дигар худо ба шукр ку беҳбод бинам берндан ё ягонҷо рафта бошам не нестан куҷое рафтиян прогулка ба фикрам на онҷуда коляска кати гулятка дистан ва як чизи дигар душвор монда ями трезаи шишта пага наметунам рӯзи шанбеам намешад ба фикрам мебинем хай кай мешад дӯстони азиз мо севуша каме овозӣ дорондам баъд ровардамша ҳамая гӯям хобондам ва берун имрӯз камтар туш абети овози туй буда не ки мо натонистем барое ки беҳад ҳаво гарм буд тамошо карда ва бегони рӯзда вай туш берун биромадем янгама гуфтем ки буравем туи тарафи хуҷанда якбор тамошо кунем гуфтам ҳавое гирифта биромадем берун аҷоиб буд туй ҳама хел вай одам бисёр тамошобин бисёр биромада буд моям рафтем тамошо кардем омадем ман ин гувоҳи имрӯз шудам ва боз пурсидиам ки 5 нилфар янгатон дузанда номерошуна ёшуна тиенда куҷоҳанд гуфта пурсидестанд ман ин якта кирташуна нозиман нишонтиам чихел хушрӯ духтагӣ ҳоли дигар киртаҳошуна агар ки пурсимшона агар ки майлаш гӯянд нишон метим чихел духтагӣ ҳастанд нозиманин пеше бинанд чихел маҳкама ки хушрӯ духтагиянд манахе остиноша манжет карда аҷоиб буд хушрӯ духтиян ин ранги хеле калтачаҳай манахе ранги вай бар ин поёнаш манахе аҷоиб буд хел типа кругли балин кардаги хушрӯ беҳад янгаи ман ҳар хел вайёро медузад чизора гӯям фасон моддаҳоё гӯям ҳамаша духта метавонад манда анам хеле маъқул аст яки пеши киртам хеле вай маҳкама ки тигма дорад зато вай чихегум маҳкам аст тигма кати маҳкамаш мекунӣ хушрӯ ман ин гарданокош маҳкама ки хушрӯ беҳад нағз ҳам остинош дароз шавад агар пага пӯшида нишон метим ҳатман бо як дутаи дигар киртаҳое ки худшон духтагӣ ҳастанд ҳама чиза то румол сатр ҳиҷоб ҳама ин чизошона худошон медузанд намехаранд умуман ягонҷо фақат материалаша мехаранд
сонечта медуза, ҳама намуд мошинаю хеле чизора дорад. بیاین همین کتی влога به آخر رسانیم. امروز وای ویدیو بیاد کوتاه شدک کم وای شد و می فقط گپ زدم من تمام پگاه چخالی که گفتم نصیب خانه و چم شو میریم با پختو پز ینگم با پگاه گفتن که یا نمودی دیگه چی یک چیزی با مزه میپزیم گفتن پگاه میبینیم که وای چی با مزه میپزم. انا میخیل دوستان عزیز خیر در پناه خدا باشین، همیشه خودتون احتیاط کنین. خیر.